тоҷикистон дар қатори тоҷикон дигар халқияту майда миллатҳо умурбасар мебаранд. аҳолии маҳаллӣ яке аз ин майда миллатҳоро ҷугӣ ё лулӣ меноманд. дар минтақаи Кулоб ин майда миллат муқими ноҳияи восеъ буда дар се деҳа зиндагӣ доранд. деҳаи Тугарак, маркази ҷамоати деҳоти Тугарак, ана ин гӯшаи деҳа маҳаллаи лулинишин аст. меҳмони оилаи ин майда миллат мешавем. хай навози ман мерам дари хона, худат мегӯй ки ту кӣ? ман мегӯм ҷугӣ. чӣ ба ман қаҳрум мекуна? қаҳрум намекуна. ориф дар маҳаллаи лулиён раиси маҳалла мебошад. шахси босавод аст, маълумоти миёна дорад, хизмати ҳарбиро ҳам адо намудааст. аз рӯи шиноснома миллаташ сиган навишта шудааст. ҳамун сиган қати ман армия рафтам, ҳамун документум сиган омад ва ин билети ман мухел омад. мора авлод ном мебаранд, ҳая хелеш ҷугӣ ном мебарад. ман ҳеҷ вақт қаҳрум намекуна, ҷугӣ буга ҳеҷ вақт қаҳрум намекуна, ё ки авлод бугам қаҳрум намекуна. бисёри вақт ҳозиро бана ҷугиам чи кам шидаги авлод. дар бораи ки будани ин майда миллат ба гузаштагонашон аз куҷо ба ин сарзамин омаданд маълумотҳо мавҷуд нестанд. мегӯянд ки ин қабила аз ҳиндустон ба ин ҷоҳо куч баста омаданд. ягон нафар аз ин майда миллат кӯшиш накардааст ки ба ватани аҷдодӣ сафар карда аз асли хеш бохабар гарданд. тағай Кобулиев дар ҳамсоягӣ бо лулиён зиндагӣ дорад. касбаш табиби рӯҳшинос аст. ҷаҳон гаштааст. охири солҳои 80-уми асри гузашта ба ҳиндустон сафар намуда бо намояндагони ин майда миллат вохӯрдааст. баъд ҳамин хулосат омадам ман ки аслан ин темуриё ҳамин великий моголи меган ин яъне ки ҳамин темуриёи ҳинду бигем шонам мешавад 5 аср дар худи ҳиндустон инҳо подшоҳӣ карданд. императорӣ карданд 5 аср. саршавияшон ҳам аз саркарда якумин одаме ки дар он ҷо император шуд ин акбаршоҳ кӯтаги шахс буд. дар давраи ҳамин акбаршоҳ ба фикрам зулму асорат бисёр буд аз тарафи ҳамин акбаршоҳ аз ҳамин сар мешавад. ба фикри ман ҳамин аксарияти ҳамин хайр ҳамин мардуми ҳамин ҷо тоб наоварда ба ҳамин зулму асорат фирор карданд ба дигар давлатҳо. хай дигар давлатҳо куҷо рафтанд акун ман намедонам. фикри ман қаде ки аз ҳамин давра сар мешавад пайдоиши ҳамин лулиёи мо. баъд омадан ба тоҷикистони мо лулӣ шуданд, ӯзбекистонда ҳамин хел лулӣ, қазоқистонда қирғизистонда онҳое ки россияда ғалтидан онҳо сиган ном гирифтанд. вале асосаш фикрам ҳамин онҳо мардуми ҳамин ҳинду ҳастанд, индус ҳастанд ино. дар бораи ин майда миллат аз китоби энциклопедияи советии тоҷик мо баъзе маълумотҳоро пайдо намудем. дар китоб навишта шудааст ки ин майда миллат дар осиёи марказӣ худро муғат оташпараст меноманд. аз қадим дар шаҳрҳои Самарқанд, Бухоро, Тошкент, Фарғона, Қоқан ва Қаршӣ зиндагӣ мекунанд. бо забонҳои ӯзбекӣ ва тоҷикӣ гап мезананд. лаҳҷаи махсуси худро доранд ки онро забони муғаттӣ ё арабӣ мегӯянд. мувофиқи ривоятҳо дар замони салтанати темуриён дар Самарқанд лулиҳо маҳалли махсуси худро доштанд. намеда фаҳмиданмон дар кор намефаҳмем ки аз куҷо омад. зиндагии ин майда миллат муқими тоҷикистон аз ҳисоби гашт буд. ориф мегӯяд ки то солҳои 50-ум асри гузашта онҳо хона надоштанд. гузаштагонашон аз як ҷо ба ҷои дигар куч баста бо ҳамин тарз умр ба сар мебурданд. гаштам кардагием чӣ буд не? гаштам кардагием. гадои ганҷ дораву баракат надора. ганҷ дораву баракат надора. баракатш нест. ба тарзи зиндагии муқими гузаштани ин майда миллатро дар тоҷикистон давлати шӯравӣ сабаб гардид. аввалин нафаре ки аз байни лулиён муқими гашту хона сохт пешвои ҳамонвақтаи қабилаи лулиёни деҳаи Тугарак соҳиби анаин ҳавлӣ мебошад. дигар авлодҳо аз пай ӯ ба ин ҷо омада хона сохта муқимӣ шуданд. мисли дигар аҳолии маҳаллӣ онҳо ба кори калхоз ҷалб карда шуданд. аввалин пайдоиши деҳа ҳамин ҷо ҳамун тағои мон. мо аввал мешитем мана гулистонда мурғакба ҳамиам ҳамуҷа буд. ман ба ёдам ҳамаш ҳаст. хонаҳои давлатӣ доштем. баъд ҳамин одам рафт моро овард 1955 моро овард. ҳамиам ҳамаш ҳамуҷа буд. мондагиш хеш табор ӯзбекистонда усу рафт. мондагиш иҷо омад. хай тарафҳо ҳама туғай буд, хӯруғиҳои калон буд.
ҳамин одам обод кардагӣ. лӯлиҳои муқими тоҷикистон ба аҳолии маҳаллӣ пайравӣ намуда урфу одати онҳоро қабул карданд. дар эътиқод пайрави дини ислом ҳастанд. як хусусияти фарқкунандаи занони лӯлӣ ин аст ки онҳо хол доранд. баъзеҳо байни абру рухсора бошад дар дасташ хол гузоштааст. қариб ки ҳамаи занони ин майдамиллат ҳамин гуна хол доранд. کلانا ماندگه وقتش دم هم آدم پیش ماندگه بعدم گوله کارم دیده بعدم خداشون خال میکماندن رنگم آچهاشون ماماهاشون وظیف شویم گفتن حاضر نیست. демократишавии ҷомеа ба тарзи зиндагӣ ин майдамиллат таъсир расонид. махсусан ҷавонони ин майдамиллат касабаи асосии гузаштагонашонро ки гашту талбандагӣ буд мегӯянд ки онҳо онро қабул надоранд. ҳами шахсан ман ҳами хонаводаро худам наимонам гашт карданӣ. ҳами мехоҳам ки ҳами сари баланд қатӣ ҳами биёвем бихӯрем ака. ки хонавода ягон чӣ гашт намекунанд. шугурнаи ало зиндагӣ 100% ай. ягон камбудӣ нест. дар хонааш ориф ба чорводорӣ машғул аст. аз ҳамин шуғл манфиат мебинад. ҳамсараш бошад гашт мекунад. ба наҳояҳои минтақа рафта мӯи сар ҷамъ мекунад. нисфи рӯзӣ аз ноҳияи ховалин баргашт омадааст. агар гӯем ки имрӯз лӯлиҳо дигар гашту гадоӣ намекунанд ин хато аст. дар суҳбат аз намояндагони ин майдамиллат мо шунидем таври онҳо гуфтанд назар ба бизнес гашту гадоӣ даромадаш беҳтару хубтар аст.